ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саводотиҷӣ ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса ба дуи азиз созен, тинҷен, апашко шумо созен, зинда бошен. Худованд сартон дарда набина. Хай бар дуи азиз апашко ина идам қариб омадисай. Комментария ҳами видеода адреси хонатона бинависем бар дуи азиз. Ма як салафани танген гирифтагиам, бояд аму салафан пири зурачка шавада хулуса. боши да бачаёча, кам шӯхӣ мекунем. Имрӯз 28 марти соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 129 сомонӣ. 1000 рубл 129 сомонӣ. Дар имрӯза видео бар дуи азиз ҳар хела мошинҳои арзон қабул кардагем. хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунен. беҳтарин нархҳо айда. Ва форатон бар дуи азиз, ҳамин форатон ки видеои нави шумо да бирава каналда подписатсияра бижиқен. Мерем акус дӯста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Илабай. мошиноро диден? Ҳа, дидам. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. Ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ана ки бачаёча мефорад ки дар ид бемошин нагардӣ, мефорад ки ҷурот қатъи мисол ин мошин да бишинива хона ба хона игарда кунӣ, мошини боварира гӯш гӯ. Бар дуи азиз Мерседес сечка бидай. Мерседес сечка солаш 1995 сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекардай. моториш 1.8 коробкаш автомат. Бар дуи азиз салона тозагиша нигоҳ фақат. коробка автомат. Бар дуи азиз ана балонош навай хадавоиш мега 80%, ҳуҷҷатош 9 моҳи дигай. бар дуи азиз 9 моҳ ҳуҷҷат дора. утилизатсия кардагӣ монитор задни камера дошта, 4 дараш электропакет, мақсадам трезара на кнопкара мечақи треза боло поён мешава. печка кондиционерам дорад. чуни азиз хай мисол мошин беҳтаринае. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша гуфта ки 47000 сомонӣ бигӯ. 47000 сомонӣ. ба дуи азиз Мерседес 95 сол. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. ана ки бачаёча мегзарем ба дим эълони имрӯза як мошинчаи фасони дигара гап мезанем. бар дуи азиз мошинҷон айда охӣ. мошин бар дуи азиз Toyota Camry 3 бидай. соли баромадаш 2012. сӯзишвориш бензин, объём моториш 2.5, коробкаш автомат. балонош мега навай, хаддавоиш созай. чуни азиз ҳуҷҷатош 1 сола. мақсадан салони дирин тозаи хушрӯ. бар дуи азиз чӣ хеле ки гуфтем Toyota Camry 3 ай. солаш 2012 на монитор доштай, коробкаш автомат, моторои 2.5 қатъӣ. бар дуи азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 115000 сомонӣ мега. 115000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. ана ки бар дуи азиз мегзарем ба 3 эълони имрӯза. ин мошинави бар дуи азиз пул мешид ҳози худа мехаридимаш. пулум камтар айда. бар дуи азиз Lexus 570. соли баромадаш 2012 ай. не ки ҳамаша 2021 кардагӣ мега.
гӯш кардесен. Соли мошин 2012 мошина бардуи азиз ҳама ҷоша 2021 кардагиян. сӯзишвориш бензин ва гази евро 5 кор мекуна. объем мотораш 57 мега. коробкаш автомат, балонош пачка, хадавоиш созай, ҳуҷҷатош 1 сола. сиденё бардуи азиз ҳамаш кожния мега. бардуи азиз мақсад сиденё кожни будай болош да мега чихол каштагем. дӯстони азизам, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 350 000 сомонӣ мега. мошини бардуи азиз бақаги айда охи 350 000 сомонӣ нархш будай. ба пули русӣ чанд қа мешад дар рӯи экран нависагиам. номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. бачаюча, барои менатҳои мо як дона лайки бепала баҷиқӣ. зинда бошӣ. бардуи азиз, ин мошинда яка гарени меҳнат кардагия просто ака сумаш дар кора барои ҳамо фурӯхтеся. бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед. Mercedes 190 кай соли баромадаш 1984 солай. сӯзишвориш бензин, мотораш Д. мега ки мотори сечкара задаги емша. фаҳмидем бардуи азиз, мотораш Д, мотори сечка задаги будиян, коробкаш механика. ҳуҷҷатош 3 моҳи дига, балонош 70%, хадавоиша мега 70%, дискачаҳои фасон дадагӣ бардуи азиз, мақсад краскаи фасон, мошинча зӯи бадай хулоса. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 36 000 сомонӣ. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бачаёча, чӣ хеле мошина дар кора комментарияда бинависен. бардуи азиз, як мошинчаи экономишни арзона гап мезанам. беҳад мошинои хубанда. мумкин ки айти кода кам бихара ин мошин. бензинада мақсад. мошини фурӯши Toyota Vitz соли баромадаш 2010. сӯзишвориш бензин, мотораш 1.3. ида мисол газ дар кор нест бардуи азиз. 1.3 мотораш, сӯзишвориш бензини холӣ, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош 10 моҳи дига, утилизатсия дора, балонош 80%, хадавоиш зура, монитор, задни камера дора, сентр замока бардуи азиз, чихолои навзадагӣ. мошини камрасход суни азиз дар 100 километр соҳибаш гуфта ки дар 100 километр 5-6 литр бензин мехӯрдаи. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардуи азизам, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. бисёри бардуро дар видеои пешина гуфта буданд ки ягон некси арзонам бимонед. марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед. дайво некси солаш 1995 сӯзишвориш бензин ва газ кор мекардай, объем мотораш 1.6 литрай, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дага ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мотор, коробка, хадавоиш мега 100%, 4 балони 70% дора, аккумулятораш навай, ҳуҷҷатош будшидагиай тамом. бардуи азиз, срочно ана бо савдо мешавад гуфтагиай. мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 9500 сомонӣ мега. марҳамат бардуи азиз, числаи видеора нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонед ки занг бизанед. ана дайво нексира 9500 сомонӣ бихарен. дар шаҳри Душанбе қарор дора. бардуи азиз, мегзарем ба 7 миллиони имрӯза ки тамошо кардеса 7 миллиона ку комментар да бинависем бардуи азиз ва як дона лайкирам биҷиқен. бардуи азиз, Toyota Corolla солаш 2008, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекардай, объем мотораш 1.8 литрай, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати олӣ қарор дора. фақат гуфтагия ки харидорои аниқ занг бизанед. бардуи азиз, шумо ҳам илтимос мекунам ки харидори аниқ бошен, занг бизанед. числаи видеора неки нигоҳ кунед, мақсад 3-4 моҳ нагзашта боша. числаи видеора нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонед ки занг бизанед. Toyota Corolla 2008 сол ана 69 000 сомонӣ бихарен. нархи зур айнеки.
як мошини опели дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардруи азиз, Opel Astra F дар кузофи седан. соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин ва газ кор мекарда, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. сои мошин маълумот дагия ки срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош ҳастай. гуфтагӣ нест ки мақсад чанд моҳ ҳуҷҷат дорад, не ки гуфтагия ки ҳуҷҷатош ҳаст. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ. нархи мошин 26 000 сомонӣ. гӯш кардеси бачаюча, солаш 97, нархеш 26 000 сомонӣ. хулосаи хеле нархи навора фақат дар ами канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор мебинед да. бардруи азизам, ана ибад Сауду ТЖ бовар ки бинӣ маҳкам шуда, овозо вабше камтар дига хел шуда, овозо ҷарангас накиса. хулоса хай мара шинохтен, ман Сауду ТЖ, Кароли ютуб, Кароли гапзан, яъне ки бачаи ачкидор. бардруи азиз, аз ки ҷое ки мошинҳои арзон морӯӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем, фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. хай ки бачаюча шери нара маъқул шид нашид, барои дастгирии мо ҳам як дона лайки бепала бишқен ва дар комментария бинависен ки якай Сауду ТЖ аммо ачкиёта намети рӯзи прокат, мисол ачкиёта намети яй гарда кунем. бадруи азиз, ягон кас реклама дошта боша, замин, хона, квартира, инами рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp пишравон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи кино гиш мекунем. то видеоҳои оянда, бардруи азиз, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.